Мақомоти тоҷик хостори манъи хондани хутбаи ақди никоҳ аз тарафи рӯҳониёне шуданд, ки расман имомхатиби масоҷид нестанд. Масъулони кумитаи дин мегӯянд, тарҳи ин пешниҳод аллакай ба парлумону додситонии кул фиристода шудааст. Мақомотҳои дахлдор сари ба ҷавобгарӣ кашидани никоҳкунандае, ки бе никоҳи шаръие, ки бе мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба амал мебарад, ин кор карда истоданд ва метавонад, ки ҳамун никоҳи ғайриқонуние, ки аз ҷониби дигар нафарон карда мешавад, пеши роҳи онро гирад. Тибқи ин тарҳ, рӯҳониёне, ки расман имоми масоҷид нестанд ва ақди никоҳи шаръӣ мебанданд, аз тарафи мақомот муҷозот мешаванд. Масъулони ин тарҳ андеша доранд, ки ҷазои маъмурӣ ба чунин рӯҳониён метавонад паёмадҳои манфии никоҳҳоро коҳиш диҳад. Ба гуфтаи масъулони кумитаи дин, тасмими онҳо ба хотири ҷилавгирӣ аз никоҳи ноболиғон ва никоҳҳое ҳаст, ки дар идораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба қайд гирифта нашудаанд. Ҳоло имомхатибони масоҷид масъулият доранд, аз навхонадорон ҳатман хати ЗАГСро пурсида ва сипас никоҳ кунанд. Дар Тоҷикистон, ки беш аз 90% аҳолиашро мусалмонон ташкил медиҳад, ақди никоҳи шариатӣ дар баробари никоҳҳои давлатӣ амри муҳим аст. Дар баробари пешниҳоди мақомот барои ҷазои рӯҳониёни ғайрирасмӣ зимни хондани хутбаи никоҳ, дар ҷомеа андешаҳо гуногун аст. Агар бархе онро ҷонибдорӣ кунанд, бархеи дигар ин тасмимро маҳдудсозии озодиҳои шаҳрвандон меҳисобанд. Пеш аз ҳама бояд бигӯем, ки аз соли 1929 дар Тоҷикистон ақди никоҳи динӣ дигар ба расмият мисли ақди никоҳи давлатӣ шинохта намешавад. Аз ин хотир ман ҳеҷ гуна мантиқро намебинам, ки як нафарро ягон, масалан, устодаш ё нафаре, ки ба ӯ эътимод дорад, боварӣ дорад ё ки ба ӯ ихлосманд аст, ӯ никоҳ кунад. Бисёре аз нафарон, падару модарон ба як нафар пири солхӯрда ё шахси ботақво, як нафаре, ки ба ӯ, ба тақвояшу ба донишаш бовар доранд ва мехоҳанд, ки ӯ фарзандашонро никоҳ кунад ва аз домони онҳо фарзандои пок, солим ба дунё биёяд. Қонуни Тоҷикистон синни издивоҷро аз 18-солагӣ муқаррар карда, танҳо дар ҳолатҳои истисноӣ ва он ҳам бо иҷозаи додгоҳ никоҳ бо афроди зери 18-ро иҷозат медиҳад. Дар моҳи январи соли 2011, вақте ин ислоҳ ба Кодекси оилаву никоҳ ворид шуд, барои поймол карданаш дар Кодекси ҷиноӣ низ муҷозот муқаррар шуд. Ба тамоми ходимони динӣ дар Тоҷикистон дастур шуда буд, ки бидуни санади сабти расмии никоҳ дар идораи давлатии сабти ҳолатҳои шаҳрвандӣ касеро никоҳ накунанд. Мақомот мегӯянд, зоҳиран ин таъкидҳо чандон коргар набудааст. Ба гуфтаи масъулон, вақти хондани хутбаи никоҳ расман ба ихтиёри имомхатибҳо мегузарад, сокинон низ барои ҳалли масъала ба рӯҳониёни дигар муроҷиат нахоҳанд кард. Шодмон Ятим, Муъмин Аҳмадӣ, Озодӣ, Душанбе.